ассалому алайкум тамошобинон ба ҳаводирони канали Libos TV. имрӯз барои шумо паплинои распродажа бо як бор дига нишон медиҳем. ё арзон шидаги 80 сомон. фақат касе ки 5 либос бигира и дона 100 сомон ай. 80 сомони марҳамат кадомида маъқулай. санги Сваровски дорад. баъд ҷав задаги ам болои глош дам санг дорад. ҳамаги як 40 та либос мондаги ай. метавонед ки барвақттар занг бизанед, ин ҳамин чизора харидорӣ кунед. як дона харид пешакӣ бифаҳмед ки 100 сомон ай. барои ҳамин шумо вибр кунед, касе ки гирифтанӣ мешавад, ҳам чизои хадавоиш мондаги ай. марҳамат 80 сомон. 5 дона гирен 80 сомонӣ. марҳамат дубайский материал ай, материал дубайский ай. санг Сваровский. паплинои хеле чирки бозор нестанд, ё ҳамаш тозаанд, ягон гард надоранд. кадомида мо равон кардагием 100%. фақат и 50 дона, хеле 50-60 либос хеле распродаж шидаги ай. диге ҳамаш либосои тозаанд. кадомида ки маъқул мешавад, марҳамат бигирам, шумо скриншот кунед партед, мо шумода доставка дорем. марҳамат глои зур мондаги ай. шумо метавонед ки барвақттар ҳамин чизоро заказ кунед. ина марҳамат бибинед чизои маъқултона, фақат сари вақт ки ё тез тамом мешаванд. не гандамак ай. гандамак ки шумо суроғ мекардед. инаш гули компютер. марҳамат сангошуно бибинед соз. сангои Сваровский якм сол дорад. ё дубайский тоза беҳад мулоима. мулоими шуда гап нест. кадомида равон кардем, ина гули гандамак, шоколадный цветаш. ана гули гандамак савзакаш. савзаш. инҷа ҳаста бо кабут. хулоса кадом ранге ки шумода маъқулай ҳаст, ҳаминҷода меёбед. барои ҳам шумо фақат як кор мекунед, ҳами барвақттар заказ кунед. кадоме ки савдо мекунад метавонад ки бигира, чиба ки савдода беҳад нағз мераванд. баъд якм сортанд, мо дуюм сорт вообще савдо намекунем. ҳам чизе ки оз шумо дидистед, ё сортшон навъшон олия, якм сорт. ана материалам шумо мепурсидед набуд. анаша гули аҷой бута. амбад кадом одамое ки ина зард мебуранд, нами зардоанд. зардшам ҳастай, ина гули садбарг. хай агар мумкин дар видео соз натова, ане ки беҳад гули хубаям, гули садбарг. бисёр суроғ мекунанд, бисёр гирифтагиам. чизое ҳастай ки як хел вақт суроғ мекунанд, нестай, ва як хел вақт ҳамчун пайдо мешаванд. ҳамин гулам набуд. ҳамин гули компютер. чизе ки оз шумо дидестед, ози ҳамиё пака ҳастанд налички. марҳамат бигиред. фақат шумо скриншот карда мепартоед. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия. марҳамат. инаиш гули лола. боқи сарбаланд обод бошем. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.